ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. имрӯз маросими вазнкашӣ ва мухорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни мухорибаи асосии турнири UFC Fight Night Тиаго Сантос ва Ҷонни Уокер баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки турнир имшаб аз соати 23:00 ба вақти Москва оғоз мегардад, а мухорибаҳои асосии турнир боша аз соати 2:00. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали Паҳлавон пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм дар якум комментарий закрепид-шуда. чемпиони пешинаи Беллатор Майкл Чендлер оиди мухорибаи унвонӣ байни Чарлз Оливейра ва Дастин Порье фикрроша баён кард. биён суханҳои Чендлерро гӯш мекунем. фикр мекунем ки Порье ғолиб мешавад. Оливейра дар мухорибаҳои охирони худ, махсусан дар мухориба зидди ма, нишон дод ки зарбазании ӯ хеле хуб шудааст. ӯ сахт зарба мезанад, зарбаҳои ӯ хеле вазнинанд ва аён аст ки греплинги ӯ хеле хуб аст. аммо ман фикр мекунам ки Порье дар ҳама малакаҳо аз Оливейра дида хубтар аст. Дастин тобоварии хуб дорад ва ӯ аз ҳама хубтар ба рақиб зарари калон расонда баъд рақибро фавран шикаст медиҳад. коре ки ман карда натонистам Порье карда метавонад. фикр мекунем ки Дастин дар ин мухориба дар сеюм ё дар чорум раунд ғалаба ба даст меорад, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки мухорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни Чарлз Оливейра ва Дастин Порье рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад. дӯстон, шумо бо суханҳои Чендлер розӣ ҳастен ё ин ки ба фикри шумо Оливейра ғолиб мешавад? метавонед фикротонро дар комментария нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. чанд дақиқа пеш ташкилоти ACA номи рақиби варзигари тоҷик АЗАМ ГАФОРОВро эълон карданд. акнун варзигари тоҷик АЗАМ ГАФОРОВ бо рекорди 12-2 рӯзи 5 ноябр дар шаҳри Москва дар турнири ACA 131 дар қафас бо варзигари бразилӣ АЛАН Гомеш бо рекорди 13-3 вохоҳад хӯрд. мухорибаи АЗАМ ва Гомеш дар вазни 57 кг баргузор мегардад. хотиррасон мекунем ки АЗАМ ГАФОРОВ охирон мухорибаи худро рӯзи 26 феврали ҳамин сол зидди Чарлз Энрике гузаронида бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. а рақиби ӯ АЛАН Гомеш боша мухорибаи охирони худро рӯзи 11 июни ҳамин сол зидди Ленар Сулейманов гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. акнун АЗАМ ва Гомеш рӯзи 5 ноябр беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. мо ба АЗАМ омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Пётр Ян оиди мухорибааш зидди Кори Сенхаген барои камарбанди муваққатӣ фикрроша баён кард. Сенхаген довталаби арзанда барои камарбанд аст. ӯ ҷанговари сахт ва хатарнок аст ки зидди Дилашов мухорибаи хуб нишон дод. бале, ӯ дар мухориба зидди Дилашов ғалабаро аз даст дод, аммо тиҷаи худро барқарор карда истодааст ва ӯ барои мухориба омода нест. барои ҳамин ташкилот ин имкониятро ба кори доданд. рости гап ман розӣ нестам ки ин мухориба барои камарбанди муваққатӣ мешавад ва ман ба ин чиз кордор шуданӣ нестам. шодам ки ман ба он ҷо баромада кори худро ба анҷом расонда метавонам, чунки мухлисони зиёд мухорибаи маро интизоранд. оиди Стерлинг дигар фикр намекунам, ӯ тарсончак аст. аввал Сенхагенро мезанам, а баъд чӣ гап мешава мебинем, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунам ки мухорибаи Пётр Ян ва Кори Сенхаген аллакай рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 баргузор мегардад ва ин мухориба барои камарбанди муваққатӣ яъне времени мешавад. дӯстон, ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.